Кӯчаи эфир мемра. Ҳамин райони цирк дар телефони ман маъқул неста. Омадам то ки бубинам қади дилгӯи туро, хандаи Баша. замзамадору чашму абрӯи туро, нигаҳи дилшикану шашараи мӯи туро, миҷабу холи лабу хамхами гесӯи туро, дару девору ҳавову ҳаваси кӯи туро. Омадам то ки бубинам қади дилҷӯи туро. Салом, салом бо ҳамада. Созен, тенҷе, наиша, мавлуда. Ана абрӯи ҳилоли ту ғазал порай дил. Рӯз ба хайр, Ғарибак, салом. Хонастесам. Алиф. Медонӣ фақат чораи дил миҷабу холи Навис, ман мекушам. сӯи туро, дару девору ҳавову ҳаваси кӯи туро. Омадам то Ҳамон ҷода ҷош, бубинам қади дилҷӯи туро. Блюда, салом. Мавзуна, Идрис, Нилуфар лайф чӣ шумо? Як ключ тем Нилуфара бишносам. Бари арғишти ба чархиданат. Мегардонам. Духтарое ки спонсор шиданӣ биден, конкурсҳои дига да мара ҳои гуфте, ина канали Нилуфар конкурс дора барои подписчик ҷамъ кардан. Подписчикои ино уже дига касоанд. Мисол, ма одамои ма шумо да подписаться кардан, мо бода иҷа спонсор шаве, одамои ино бо шумо да подписаться мекунам. Бо и ай 30 000 зиёдаи подписчикош одам бисёртар мебиёяд. Мавлуда радио хондеста. Бахмо омад накард. Ҳеҷ гап не, бо конкурса ғамша хӯрда, апа, корот фақат гаштана, гаштан, хӯрдан. Куҷо мере хона? Апаи Нилфарҷон, созе, тенҷе, табрик, кадоме бурд када? Ман ки равам боз саломаш дигам, нома навиштам ки ба номаш дигам. Дилбари арғишти ба чархидане, мара кишти ба хиромидане. Дилбари арғишти ба чархидане, оҳ, мара кишти ба хиромидане. Барномаи шоми душанбе идома дорад. На, радио сар кард. Апа Нилфар, я номерои ватсап да бинависед, инстаграм чон да нависен. Куҷо рафтестен? Ихе ина канали арзанда добавить модератора. Хона рафтестем. Бонуи пурҳунар, салом. Анами канали арзанда аст, конкурс дора, ай 30 000 зиёд подписчик дора ва бисёр супер здорово. Салом алейкум, умелые ручки с Фаризы, салом. Бачам то додиста да музикатон радио буд. Шукр, бонуи пурҳунар, шумо чӣ хе? Надорум оху инстаграм надоре. Инстаграм мада нависе, ма шумода мегум. Салом, арзанда, куҷо шуден? Инстаграм да нависен. Бахшиш, апаҷон, чӣ хел минуто ма бидум ҷамъ шуда ё не? Творческий студия дрой охи во и байдои ма даиҷарам. Душанбе шунавед аз дили кишвар, аз дили кишвар, Аз шаҳри Душанбе шунавед аз дили мо соз, тенҷ. Аз дили кишвар. Ма корвонда нестам, поёни корвондаемо. Ин задани дил. Скачать кунед творческий студияра. Дар бадани дар Душанбе соат 17:18. Ин задани дил, оре, манамон. Мегум, бо дар конкурси апай Нилфар иштирок куне, подписчик ҷамъ мекуне. Эй ҳамватанон, ин задани дил, аз шаҳри Душанбе шунавед. Лафти оре табо аллаи модар. Ном бигире ай ҳаму заводо. Саршавида да сексиҳоен ҳавлинен куҷо? Не, ма дурум ай корвон, 4 километр ай корвон ма дурум. Арзанда, созӣ, ҳастен ҳамиҷода? Чӣ ба влог нест, апи Нилуфар? Ҳамин рӯз влог айку, манав кафе да шишта влог тамошо кардастам. Майли, майли, бонуи пурҳунар. Шоди дилҳо гирифтор. Бовар кунед, апа Хосият, шуморо мебинам, ранге ки хеши тавор ма дидам. Чӣ хел зур шунавед аз дили кишвар. Ман шуморо аз дили кишвар эфир кардистам, тамошо кунед. Шаҳри Душанбе. Он такси аст? Мавзунахон, чӣ хел шумо? Ҳавли ноякуя, даруни ҳавлида панҷ этажа дом кардан, як подъезда, ҳамҷоя новострой. Гап нест, зинда боше. Хумори мои ғариборо мешиканем, моям дар ҳамун такси олуча рафтаест. Олучаи шод гирон мекуна ба мара, бо ами нервиёма вайрон када. Такси олучаро салом. Дея ҷо да ҳами ман шиштум, шачи гирон кунум. Раҳмона. Заказ мекунем. Соз Равшан. Такси олуча пага чӣ дора? Чӣ мегӯянд? 10 там намегирам. Мегӯм, ин мошин 100 000 доллара, мегӯяд, 25 000 подписчик дорӣ, ҳамин 24 мавли. Ҳамин 25, 25 гуфти, 24 намешава ҳеҷ вақт. Короче, ам пешай Меҳроб ягон ҷода ман кам. Меомем, меем Дим Паласа, як ҷо меом барда. Дим Паласа, дим, дим, дим. Аха, Дим Паласа, дим ахм ҷора меом. Не, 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 не. Фаррух чӣ гуфта истад? Ку дар ду халдем да. Нав буду? На, панав. Окей. Кимиё, салом алейкум. Э, Фаррух занг назем, пага бе. Тоза кардам? Не, ман намедонам тоза накарданша, ман халдинка дидам. Марда. Дим паласа, дим, дим. Холияи медонӣ, дар пешче барои одам наместам. Чия дар пешиш? Камера дорам. Ягон кас камера. Уна баъд ина мошин сафед холия. Дидисти на я пара ку. Ана меҷа. Ана меҷа. Ана точка барои худмон мондаги. Равшан чигни анкада мемонӣ. О, Се тафта пеши набуд? Ма, анҷа гӯш қад тамошо бинем, ман чақ-чақ када цвай минуты бите. Тамошо бинед ту. Чақ-чақ ғайбат накутхм гирём, хм гирём нормали. Манатон хонда ёро чӣ мегани ини? Немисо. Хотир Амонали гап зан 5 минут. Ту нағалтони ама чита. Ҳа. Ма да убиё. Хай, гап зан яку. Ко. Подписчико. Ишо дуни хонатон фарёдто мекунем, биё, опаҷонам. Подписчикам уже хурдайҷа. Салом, апаи Хосият, апаи Хосият нест. Тухмилион гап метия. Агар ҳунари Хосият хӯрок пухта метавона ё не? Мешава, хай. Акне ам бигем, бо намешавад, мепазо, хай, як средний да. Салом, акай Рамонали, созин, секрет, секрет. Раҳмати калон, соз гаштем ҳаминҷода. Ку ба ма ключи 88 битен. Ключ ак ма дода наметавонам, товар болиқа боша, балош мекунем, ма ключа намедонам чӣ хела. Акай Раҳмонали, ман повезло. Чӣ да бо? Салому алейкум, мардум. Рашкида шит накадай озӣ. Кадуро рӯз тебо силш наандозем, нарава инҷа бо накна бам каду ягон чӣ. Эй бе. Халос, дурӯғ бес кунем, талхаш мекунем. Нестай, бузур рафт, надуромад. Бехосида гап нест. Саҳаро соати чанд мехезӣ? Ай хоб хобуш. Саҳар соати чанд мехезӣ? Ай хобуш. Саҳар соати, короче, шаб хоб намеравам. Ровно 7-да кӯдакҳо хоб мераванд, саҳари баъд хоб меравам. Шаб то рӯза хоти кӯдак. Ман 5 мехезм, мерам бо шитян телевизор тамошо кунамаш. Салом алейкум, ва алейкум барсалом ҳамада. Бечора. Ҳозир хобанд ина, соат чанда? 5. Во хобанд ва мехезанд, дигар то саҳар хоб намераванд. Ҳеҷ бечора нест, чун ҳама чи мехӯранд, авҷаи хобай, парво надорам. Баҷон, ғайбат накунӣ, ки ман мерасонам. Чирапам. Вай Равшан худаш испандуқа чи неста, Равшан зура мерам, ай дури картони нон нон меёрам, мерам ай дури духовкаро ҳуй мена, колбаса, як чоя меёра, ҳардаш қати акаш дам болои чи хӯрда, телевизор тамошо мекунам. Телевизор 48 соат думиш задагиай, мультик рафт. Шабу рӯз барои вай. Бовар мекунӣ, хай редко свет бумра, ҳам дам мегира, мекише свет, агар бумра, ягон непорядок шава, соат, ним соат дам мегира телевизор. А так 24 соат дими ҳам дам свет задагӣ нишон додистай. Ҳичи дига намонда, ютуб, ягон навигарӣ дига нест. Чие шава, мемонам, тамошо мекунам вай. Ман қариб мошин шид. Ӯ кадуро истифода намебарӣ, наку наметавонанд гуфта. Ӯ кадуро аку масъалашро дидан дар ки ҷош кунем, ягон ҷо буҷош кунем. Буҷош менем, мегӯем таваррука, ягон крышада ягон ҷода мебандемиш, места. Отдых не тарҷумаи ташпапа. Барои чахчах вақтон ба апаҷон саломи ман расонед, акай Раҳмоналӣ. Обязательно мерасонем. Волоб таджичка. Акай Раҳмоналӣ, чи шумо худтон дар видео нишон наметиҳем? Ак мо пир шудем дига барои видео нишонтӣ. Бо чишмон накунанд, мара касе бина, чишм менад, ба касал мешавам як ҳафта дига. Барои мегӯм, худман нишон натум, ки бо дига намехезам, ах шургума чишм менам. Намия хосиятай накунем, яки ма дар мошини мезанам. Ҳамира ай Германия гирифта овардам. Харои бадем барои хароб нестум, ку ма 59 килоем, нормальная веси ма. 58, 59, 58, 59, 60 мешава, бо мефурорум ша. Намемонам боло шава. И дурӯғ. Телефони безеба мена я пайдо мешуд, нобуд меша. Хосият апа мекишад, акай Раҳмоналӣ худша нишон метаҳад. Ин не, хосият парво надорам. Ғайбат кардам, ғайбат чӣ кунем? Ғайбат чӣ кунем, омадиста. Багажник айра. Короче, эми хеда подписчико. Бо чӣ ғайбат кардем ана? Хай, ма. Хитон хай медуням, хабудам. Хосият бо мекушата, акай Раҳмоналӣ хча нишон метиҳад. Чи чи чи? Хосият аз шумо фарбиб да ғайбатш кунен дурва. Чӣ гап рафтаиста буд? Не, матад намекунам. Нафасам гирифт, як клиент омад монанди апай Хосият. Ма будам аму. Короче, тухм нагирифтам, Раҳмоналӣ магазин худмон гирифт. Ясмина, салом. Чия? Бозор рафтам. Э, ту мондиам 25 000. Ҳазор бор гуфти 25 ор 24 нашида, 24. 20 000 ина. Таҷбамаҷон, шумо нағзми? Раҳмат. На, шумо чӣ хел? Созен, тенҷен, ҳама каса нигоҳ кунед. Ман ба Бегашти чӣ завод хел? намерам. Хай, ман намедонам. Медон чи, апа Раҳмоналӣ ако мега, Хосият дер мехеза ай хов. Як бор напурсе, ки Хосият барои чӣ дер мехеза ай хов. Шумо нагуфте, ки Хосият соати чанд хов мера? Мебахше, соати 4 сар хов мера, 6 ё 8, барое ки ду гудаки вай хов намераванд то саҳара. Равшан оварда болои диван қити испан. Ҳама мега, акай такси хуча нишон наметия. Ҳамин таксира надидем, такси, такси да ӯ видео анор хардеста буд ку. Ура, ҷанг сар шуд. Мега, авқоташ фачай намешава хӯрда. Хай, нахӯрам хуи бо нағз. Салом, апай Хозиятҷон, чӣ хел шумо? Рухшона, салом алейкум, шукр, нағз. Эҳ, мардум, чӣ бо ҷанг меандозид? Апа Хосият, дафъа дар конкурс бурам наметиям, шаб дилама сияҳ карде. Хай, ки тамошобино гуфтесиян, ки як бор як одам бурид, басаи дига натешад. Дига чӣ хел бугума? Большинствора фикрша ман дастгирӣ мекунам. Аслан бисёритон ҳо гутем ё не гуфтум, ҳо ҳо гуфтем. Хай, ҳам хел менан чӣ гуфтан, гуфтан саҳари хов мерава, соати 7 хов мерава. Ҳо, соати 7 хов меравам, барое ки дер хов меравам гудако. Апа Хозия, зинда бошӣ, ба худо, каса яктаи. Амина мега, саломат бошед. Охо, тез тез омадам ки Шаҳри Душанбе тез омадӣ, ки ман ғайбат накунам. Ҳозир гуфтам, ҳама секретаи хонамона мега, идеальный хосията мегира, нол мекунад дар пеш подписчикош. Гуфтам, давида давида омадам. Ой, бо ягон история авқо моли манту оли каду истодагиай, манту накардам. Мо кадиро трофей менем. Кулинария, салом алейкум, созе. Чак тури мехарам, озӣ мебарем, дар потолок шол менем, май бестам. Нафаҳмида ё чам? Чиз мешавад, таърихӣ мешавад да каду. Ҳам мепаза ози. Мега, шумо да барф нест? Не, коли бо барф мебуроя ки. Ҳаво чӣ? Ҳаво гарм, ҳеҷ заправка намедроя, ҳеҷ то нагуфтан. Апа, беташвиш ба хона набариш, заниши акай Раҳмоналира намедонам. Мега, ҳеҷ нагуфта. Мега, пушта гирифтесиян. Диди, таҷма ма кай ба влог мешавад? Зодрӯзи таҷ папа насиб очень скоро дар канали Димон. И шумо соати 7 хоб мерем, бо соати 8 дар сафари, ҳар рӯз ай хоб сер намеши. Ҳо, азиза, ман аввал соати 4 хоб мерафтам кӯдаком, ҳози баъд соати 6 хоб рафтам, ҳози соати 7, 8 хоб мераванд. Соати 4 мо қати Рамналӣ обед карда будем, навистем Фаромарза, ки кӯдако хованд ё бедоштанд, гуфт, хованд. Режим полный вайрон шудагия. Шӯхӣ менам, апа Саодат тариф дошт, мега Самир. Апа Хозият, як сол шуд буридам, ин дафъа мебурам, метен, агар натем, ман иштирок накунам. Муҳаммад Юсуф номтона дига чӣ кне? Муҳаммад Расул кне, миксерията бурида буда. Шаш миксер мегири, баса як миксер одам дар кораи хонада. Хай, дафъа мега, пылесос мебурам яке. Хмо дар хона миксер доштем? Ҳо, дорем, ам хеле бош, барои ки як аз соҳиб наомад, нагирифта будам. Тахмодамо. Ба банди хойда. Хуршедҷон, салом алейкум. Хулоса, ай бурдагиё фақат чор кас навистай, ман се кас дига оли ҳой нагуфтиян. Сообществода мондагиюм, ҳама конкурсҳоро сообществода мондагиюм. Так что чи кадоме ки фикр кунад, ки буридай, сообществоро бине. Ай бозиҳои пеш то ҳозир куҷо рафтесен? Хона, хона мондан, ҳамин тарафа хона рафтестем. Лой буд, завод омадӣ? Не. Ту дурӯғ нагӯ. Лой буд, хок рехтеста буданд. Лой чалчиқ шуд. Трактор овардиян, пиёда рафта буд. Хок ё щебень? Щебень рехтеста буданд. Щебень. Мумкин ини меҳафта, не, ӯ ҳафта. Ҷамъ ку даҳ биста бизнес. Нозхон, салом алейкум. Вай миксера подаркашон кардам, барои худам аку мебурам, мега Муҳаммад Юсуф. Комрон, салом алейкум. Ҳой нагуфтиян, ман бароӣ кунед. Кулинария мега, дароӣ кунед. Офарин, дабаҷон, барои бехобӣ напурсе. Мерам ку соати 12-ҳо да маштара мегум, маша то дура бониш мекунӣ, майли мега. Мерам да хонаи қахоб мерам, бо бедор мешам, мегум, ҳоли хестанам, ма маштара хоб бурдам, чи чаппа кардан. Миём саат на 12:30, 12:40, ҳалол хоб намебарам. Стайки мемра, кишнагӣ намера, нун биёра. Равшан дина нон кашида оварда. Карсун намикар. Ай колбаса, ай духовкаро карда, колбасаро оварда, то диван хурдест ҳардаш. Бало айва. Антони ҳаво қасистай ки. Хонаамон дар тарафи Офтобшина гӯен ҳо. Ина ман конкурси ба пул билет мегирам, бепулам, ба пулам ҳамаш да иштирок мекунам, мега. Ина Юсуфҷону Ёсман чӣ гирифт, бурида чӣ бурден? Миксер. Ина ми дина бурдан. Садбарг анақ пага бури, ай корвон одамтона буге, бигирашон баъди соати 10. Садбарг мон моям бурем. Ох, я бор бурдагӣ басайта. Комрон мега: и ай бехобӣ фарбе шида. Не, Наргиз медона, ай чӣ фарбе мешавам. Инак то соати 12 се бедорум, ақади ҳамё мехӯрам, мисол, остаткои торти таҷпапара, пирожнои нимхӯрдара. Оли медонем, ман чӣ харидам? Уже гирифти, бурдиш, бурдиша. Торт Улия из харидам, баъдам хали мешам. Насиб миксер. Или изба харда бо як кило нагитси. Не, апай Хосият, росташа гӯя, ин дафъа иштирок кунем ҳисоб, агар не, иштирок накунам. Муҳаммад Юсуф, иштирок кунед, номтона изменить кунед. Муҳаммад. Муҳаммад кунед. Муҳаммад Юсуф, не, Юсуф Муҳаммад. Ва рай хонамон Раҳмиддин мега: сӯзен хубен, кору хуб ҷон. Барои рай хонатон рӯчон. Раҳмонали як канала кудати шумо шод партоем, ма любой ҷора мерам, съёмка мекунам, мега. Ҷи Раҳмоналиам тарка не, апа, гапи акай Раҳмоналия фаҳмидам, ҳамуро гуфтам, шумо фарбеҳ нестен. Не, не, ма фарбеҳам, Наргиз. Касе мебура, ошу шава. Комрон мега: Комрон, насиб касе ба бошад. Оҳо, як касе мебини, ман ҳамара мепурсам: чанда комментария навистӣ? Мегӯ, яхеш мега: 30-та, 40-та навистиян, якш мега: ман якта навистам, буру. Я одам навистагия, ки асло намебирам, безурмай конкурсот ам бурида буд. Значит, там нависам. Бо куҷо хона чанд комменти нависем? Ха, илтимос, яктаи, дутаи нависе, 100-таи нанависе. Ҳоле меган: ту удалить ку. Ман мегӯм: ман бекорум, ҳар ям медром, удалить кардан мегирам комментариҳои ёро. Я одама, я одама номша меқапав комментарияша. Садбар, шӯхӣ мекунам, ош шава. Бугӯ, раи хонатона, адресотона нависен, хонатон бурам, дарах туғрием. Азиза мега: шуд, гап не, номам нав мекунам. Қади ма ки вазнинай 100 кило будай, Хуршедҷон, ҳеҷ ка ба Ам омади аэропорт, ча таксиро занг зам, худ мерам, рост хона мерам. Омади аэропорт, олуча такси заказ кунем, фаҳмидӣ? Олуча такси, такситон 541 картаки када. Чанд бор дар конкурс иштирок мекунам, намебурам, мега. Апа, кунам ради интересно. Абдуллоҷон, саломат бошен. Анаку лой набудам, нали, ман як булдозера худам дидам. Нарафтеста буд, эфир карда будум, одамо дидеста будем. Хадро эфир ку, видео ку, чахчах куда бекори. Куҷо рафтестен, Алиҷон? Хонамон морам бирем, акай Раҳмоналӣ, аэропорт то Ваҳдата мебаримо. Мебарам, марҷона. Як рӯз, 2 рӯз бехобӣ бест, мега. Билет скрин када таҷма, ман филма мерам, соата мегирам. Фаҳмиди, марҷона? То Ваҳдата дари хонатон бо ягон подарки дигам ба бите. Ман мегӯям: э, дар кор неста, та шӯхӣ менам, чи ҳаст, биё. Негу хизокаш не, дар кор нест, духи бо зиёд план сатсим, бо зиёдтар. А дигар блогерро просто игнор мекунанд, агар ая зиёд боша, шуморам ҳам хикне блокировка кунам, шит, гап не. Ҷо нагирӣ. Гирифтум. Ай, мара ба чита дуруле? Ман иҷа наовардам, ту худат омадӣ. Ман ҳайрон шудам, ки чӣ ба иҷа омадӣ. Абдуллоҷон қатъиян Ёсуман дигаро дол нараси. Апа хосит, касе чанд меган? Муҳаммад Юсуф мега: як бор бурда, ключ надорам. Видеои конкурса кай мемонен, апа? Бо ҳаста Наргиз, дидем, ирӯз сета блогери дигар баъди ҳамин сразу. Видеои конкурс пага мебурад. Раҳмат, ака, гап нест. Подарка адона кака, як дона қанд, ба фикрам, подарка мега. Марҷона қа мечаспа. Ака Рамнали, каналашон чӣ ном дорад? Та чи, «Добрый таксист» бизанен, каналаш меброям. «Добрый таксист». Мебинем, панҷта видим, панҷта. Даъват битим ё пул? Даъват битим ё пул? Салом, созин, хубе? Напай хоза куда хоза ҳам дуои ту действия дора, Рамнали. Хом кем дуои ту действия надора. Ту бакадам, ма ягон кофирм додам, действия надора. Не, охи, хай, акл гавда, кофир не, дуои ҳама действия надора. Ина ма дуо действия надора, мумкин. Бисёр лақ-лақ, пақ-пақ мекунам. Зарнигор, созе, тенҷе. Вай мошин ҳаракат дора, як ҷо интернет дора, як ҷои дигар не, ба фикрам, ҳамҷа мечаспа. Ҳо, Наргис, рост, ма давидам подписаться кни. Ҳоли ман нанавистам одамора номошона. Привет ай Москва, Жумабек, привет. Шута кадоме нагира хаб кидамене аукцион таксист. Таҷбиги мо мана фуфри. Абай хоза даби видеора дар Инстаграм таҷмама ҳаст xx зо. Абай хоза, ҳамаи видеора дар Инстаграми таҷмама ҳаст. Монен, нафаҳмидам. Файзигул, Файзигул, нафаҳмидам, шумо чӣ нависте. Шукри Худо, соз, раҳмат. Чӣ хеле ҷони ма вобача. Раҳмонали кадоме хато кард? Хулоса, тамошобино, мо уже хонада қариб расидастем. Акай Раҳмоналӣ, мерем подписаться кни. А акай Раҳмоналӣ да «Добрый таксист» бинависай, канали Раҳмоналиай. Анами лоиқати омадай барои ми гизалаш истай. Маҳмуд Салихов, салому алейкум. Ман вообще ба мошинам ба раҳон намебиём, тамошобино, то барфо қоқ нашава, ман мошин ман хона намеёрам. И дер кардум, мега Муҳиба. Ҳа, уже мо қариб хона дарастем, Муҳибахон. Ана, чӣ гуфтанӣ будам? Кани радиои мо? Шоду хандон барояш месароям аз дилу ҷон. Бера Шаҳри сулҳ аст. заблокировать кунем, ки точно хато кадаге. Ҳамин навистагиҳои мара хонен, дар Инстаграматон ҳаст. Таҷимама чӣ навистагӣ? Ма дута Инстаграм дорум, кадом Инстаграм? Апай хузарат, ҳамқа конкурс мекунем, аҳ, намебурем, не ки рӯи хотири шумо, аҳ, подписаться накардем, не ки бачаҳоя мекунам, шавҳарам як як проверка мекунам. Гап не, секрет. Самира, ман буридам гуфта, видео баровардай. Во, олуча дар куҷо? Мана олуча такси. Ин дафъам бесплатная. Ҳо, ҳамин дафъа охирон шай. Таҷмама ҳаст ку, таҷмама ҳаст, бояд чи дига ҳаст. Вай таҷмама дар планшета яке яке дром медром. Майли, мерам, мебин. Ту аввал раҳора рост кун, баъд мошин гир. Гап нест. 25 000 подписчик, магаре ма шумо гум ки 100 рубли партое, ки рай хонаи мо суз шава. По-другому никак. Лучи нагира ҳасус ки. Нуру зиё бирезад. Мой камон, аби? Эка. Мой, мой камон. Дар дуруни лой. Э, бой, ина мачит. Шаҳри бахт аст, ин шаҳри Бачаҳо ин кардам. Мачитора ирӯз ҳуй кардан, тамошобино. Дар дил ҳаваси оби Душанбе бошад. Так что ходорки мавзӯи хӯрокворӣ. Короче, духтаро, қайтон хайрхуш мекунам. Видеои ӯ сета блогери дигарам мепартом. Ҷони ман халос, ҷони шумо халос. Яктаи дига номша гӯен, апа, Инстаграмда ман як яке медорам, тели шавҳарам кати мебинам. Дигараш хосиятто личный Инстаграми худам. Ҳамо дуруни таҷимама бидроен, бинен, да ки подписаться кардаги, ҳамҷо ҳаста дигари Инстаграм. Дугона, раҳмат барои лайк. Манам аз ҳеҷ кас отписка накардиам, намекунам. Агар ин дафъа бурам натиян, ай ҳама отписаться мекунам, гап нест. Марҷона, мошалло, муборак бошад. Ҷайҷун сози, апаҷон, хонем, ба ответен, гап нест. Нам канали оиларо тамошо кардам. Қадами Қурбон касал шида. Во, хай, панои Худо, қадами Қурбон касал шида, Рамонали. Не, хабаргирӣ. Сарсин парте. Чизе гум куравла, садзин парте, садзин парте. Апай Садбар, таҳдид накунен, морам бурем ак. Во, Афзал, шу шодӣ. چون روز درخشان همه شبهای دوشنبه از شعله تاجی سر اسماعیل. Сомон. چون روز درخشان Короче, хай, ман магазинро бояд тухм бихарам. То бега, духтаро, бачо. دوشنبه.